Ин нимпайкараи Рӯдакӣ, асосгузори шеъри форсӣ. Дар он тараф аз руд оромгоҳи Рӯдакӣ. Дар ин таблоҳое ки мебинед, шеърҳои Рӯдакии бузургвор бо хати форсӣ навишта шудаанд. Ин ҷаҳонро нигар ба чашми хирад, не бадон чашм кандар ӯ нигарӣ. Ҳамчу дарёст ваз накӯкорӣ, киштие соз то бадон гузарӣ. Дар васфи накӯкорӣ. Дар ин ҷонибам мисраҳои дигар аз ашъори Рӯдакии бузургвор оварда шудаанд, ки барои тамоми боздидкунандагони ин мавзеъ, махсусан боздидкунандагони форсизабон, фаҳмо бошад. Бар мазору оромгоҳу зодгоҳи Рӯдакӣ ташриф биёред.